Намехоҳед, ки мухлисон ҳақиқати кӣ будани Манижаро донанд? А мумкин, ки мухлисон медонанд, ну не ки хай. Акози худо мегӯм, ки движение мекунан, намекунанд. Намекунанд дига. Уже фаҳмидам, ки шумо Гӯш ки мара, Абдураҳмон. Фахриддин Арабшо чӣ ба гуфта? Гулдонара доденам, Фотимара додем, бо Не, ака Манижа ба фикр Арабшо. Хай, бо ака бо мара гири бу дига хелтар Ту мешавад. дигаи, а? Хама дигаҳим ку. Дигаи. Ӯ дардама ҳам дорум, дорум. Дорӣ? Бо чӣ ба ки қоил намешавӣ? Надорам мегӯӣ. Чӣ навишт? Рости гап, ака, и чиз шидагӣ аю, ака, шарт нест да мухлисон фаҳмонда. Рости гап, майра месӯзонам. Чанд бор шидагия? Яке дод бизанам. Ҳеҷ гап нест, дод шумо дод зада омӯхта шидагед. Аха, ман келас буд, чӣ буд, ин чӣ, чӣ буд? Ширкати Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон 20% тахфиф эълон мекунад. Доруҳои Алҳадая ба намуди капсула, ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, пешниҳод менамоем, ки барои нест кардани кирк ва баровардани ришу мӯи сар. Агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед, ки фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои Софсавдо истифода баред. Доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. Доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия, Санкт Петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. Аз номи канали Меҳроб Про нависонед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. Салом, бинандагони азиз! Бо умеди хушбахтии шумо барномаи навбатии Рӯбарӯро аз канали Меҳроб Про тақдими шумо мегардонем ва ин навбат меҳмони барномаи мо ҳастанд бонуи воқеан ҳам зебо, хушсимо ва хушсадо, ҳаҷвнигори ҷавону шинохта аз гурӯҳи Арабшо компания, Манижаи Арабшо. Саломат бошед, акаҷон. Саломи худро ба ҳама мухлисона мерасонам. Зинда бошед. Бори дигар хуш омадед ба барнома ва фикр мекунам, ки шумо барномаи моро аллакай тамошо кардаед. Барномаи мо аз дигар барномаҳо бо он фарқият дорад, ки саволҳои мо дар конвертҳо навишта шудааст, ҷо карда шудааст. Шумо як як саволҳоро аз конверт кушода кӯшиш мекунед, ки посухҳои дуруст гардонед ва дар ин қутичаи сеҳрноке, ки шумо мебинед инҷо, агар ки шумо донед, ки дар ин қуттӣ чӣ ҷойгир аст, шумо соҳиби мукофот пулӣ мешавед. Ва аввал фикр мекунам, ки саволҳоро хонем беҳтар аст ва кадом саволе, ки ба шумо писанд наояд, агар шумо он саволро мана бо ҳамин оташ гирён кунад, оташ мезанед. Агар омода бошед, марҳамат, шурӯъ мекунем. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ягон май набоша, хай. Чӣ навишта шудааст? Имконият боша, агар мара месӯзонам. Месӯзонем? Бале. Барои чӣ? Ба шумо маъқул нест? Кани ман хонам чӣ? Рости гап, ман и савола дар мегирам, барои чӣ ки намехоҳам, ки мардум бидонанд, ки ман чӣ хеле одамам. Сирри худро фош карда намехоҳед, а? Намехоҳам. Намехоҳед, ки мухлисон ҳақиқати кӣ будани Манижаро донанд? А мумкин, ки мухлисон медонанд, ну не ки хай нахостам. На ҳама. Марҳамат, саволи дигарро мебинем. Бошад, ин аз аввалаш шумо саволро сӯзондед, оқибаташ ба хайр биёяд. Оё рост аст, ки шумо зани дуюми як марди оддӣ ҳастед? Не. Зани Не, айни замон ман шавҳар надорам. Ҷудо шудед аз шавҳартон? Бале. Яъне айни замон Шавҳар надорам. Зани озод ҳастед? Бале, озодам. Мухлисони барномаи мо, нафароне, ки зангир ҳастанд, имконият доранд, Марҳамат, ҳо, ҳо. агар маъқул шавад, а? Ҳо. Марҳамат. Ака, боварӣ дорам, ки маъқул мешаванду ха ака. Агар ки ваё Пеши ба Манижа шумо маъқул омаданда шаванд. Ҳо. Пеши Манижа омаданда бояд чӣ хел биёянд? Ба дили гурдан хе ба пур биёянд. Пиёда биён, не савор? Не, ха, агар мошин дошта бошанд, агар ба мошин биёянд, пиёда бошанд, Кисаҳо агар, хай, ғавз, ҳо. кисаҳои ғавз қатъиян. Мехонем баланд баланд ё инашам маъқул Иша нашуд? Маъқул нашуд. Маъқул нашид. Ин чӣ савол буд, ки ба шумо маъқул нашид? Фахриддин сӯхт. Фахриддин сӯхт. Ак чизе буд набуд, гузашт, рафт, акавай. Чӣ навишта шудааст? Баъзе саволҳоро оператор навистааст, боз аз ман наранҷед. Агар Абдураҳмони Ҳакимзод таклифи оиладоршавӣ кунад, шумо розӣ мешавед? Бале. Тамом, манижарани мара додена. Ягон барномае нест, ки ягон ҳаҷмнигору сарояндара мара натам. Розӣ мешидааст. Ба айби кӣ аз Фахриддини Арабшоҳ ҷудо шудед? Айби кӣ шид? На айби ма шуд, на айби вай. Дар насибу тақдир ки набуд, ба ҳамон хотир ҷудо шудем. Ҷудо Ма шудем. ягон каса гунаҳгор карда наметавонам. Худатона гунаҳгор намесозед. На худ ма гунаҳгор мекунам, на Фахриддина. Барои чӣ ки хам хе буд дар насибу Шояд тақдир. ки дигарон Хай, шояд дигаро гунаҳгор бошанд. Монеи фаъолияти шумо шуданд. Хак, рости гап, будану. Пушаймон нестед? Ай чӣ сабаб? Аз он ки аз Фахриддин ҷудо шудед. Аку пушаймон, рости гап, пушаймон нестам. Хирсандем? На хирсандам, на зиқам. Барои чӣ ки ман рафтам, ман гурӯҳи худам рафтам. Марама, саволи дигарро мебинем. Оё рост аст, ки шумо сароянда шуданед? Бале. Шуданед ё шудед аллакай? Аку ҳозира шуда, аку кӯшиш кардастаму. Кӯшиш Оли кардастам. аку бугум, сарояндаям хеле не, оли кӯшиш Оли кардастам. Дар ҷустуҷӯи сарпараст ҳастед, Бале. ки ба шумо дар Тоҷикистон бе сарпараст, бе маблағ сароянда шудан ғайриимкон аст. Оли спонсор гуфтестам. Бале. Ягон Ман кас агар спонсор боша, агар, марҳамат. Ягон нафар аз канали мо, аз канали Меҳробпро ба Манижа Арабшоҳ сарпарастӣ кардан хоҳанд, марҳамат. Бале. Сарпараст плюс боз се нуқта, аломати савол. Ва агар иҷозат диҳед, як саволро ман хонам. Марҳамат. Манижа, ишқи аввалини шумо дар чандсолагӣ буд ва бо кӣ? Агар росташро нагӯед, мо худамон доказать мекунем. Рости гап, ишқи аввали ман дар 15-солагим буд. 15-солагида шумо аллакай ошиқ шуда будед? Ошиқ шуда будам. Баъд мутаассифона ҷудо шудед. Бале. Як писарча доред. Худо ба шукр, як бача. Дубора ба шавҳар баромадед, дигар фарзанд ба дунё наовардед? Ман дубора ба шавҳар набаромадам. Чӣ хел набуд? Дар як барнома гуфтем, шавҳар дорем. Ман ба он хотире гуфтам, ки рости гап, ак ман намехоҳам мухлисоро ганда кардан, ба хотири бисёр мара ғам додан. Баъд гуфтам, шавҳар кардам, дига ғам Ки надодам. дигар движение накунанд. Акози худо мегӯм, ки движение мекунанд, намекунанд. Намекунанд дигар. Уже фаҳмидам, ки шумо дурӯғ бисёр мегӯед, дилшон мондааст. Марҳамат, саволи дигарро мебинем. Аҷоиб. Ви- Эсха, рост аст, ки шумо Фахриддини Қайтармаро туҳмат кардаед? Рост аст. Чӣ туҳмат карда бошум? Гӯё ки пулҳои шуморо мехӯрдааст, ба консертҳо мерафтааст, шуморо пули кам медодааст, худаш бисёр мегирифтааст, закази тӯйҳоро низ ҳамчунин. Рости гап, дар барномаое ки моро даъват мекарданд, буд ҳама хеле, ки вақте ки вай дар соҳиби тарафхона бисёртар пул медод, мада кам медод, бале. Ва дар як суҳбат ӯ қайд кард, ки аз сабаби он пули бисёр мегирифтааст, ки ҳама саҳнаҳоро худаш меофаридааст. Вай Шумо шогирди вай будаед, аз ҳамин хотир 70 ба 40 ё 70 ба 30. Не, вай вақти вай саҳнаҳоро ки меги, вай мег, ҳамаш, рости гап, саҳно ҳамаш ай Фахриддин буд ҳо. Ман ягон саҳна бурдагӣ набудам, ҳамаш ай Фахриддин буд. Не ки вақте ки ваям кӯшиш мекард, манам кӯшиш мекардам. Баробарӣ, бародарӣ мегӯянд, чӣ хел мегӯянд, бояд ҳама хел мекард, мара кам медод, рост. Марҳамат, саволи дигарро мебинем. Яъне туҳматаш накардем? Не. Ба чӣ, ба ровии барнома изҳори муҳаббат кунед. Ин Меҳроб дигар кор надори, аз саволое мемонӣ, ки боз Манижа. Хай, ма дар ҳамҷо омадагӣ буд савола, гуфтум, ки ман розиам ба шавҳар баромадан. Розӣ? Агар розӣ бошӣ, агар баъди барнома туя Баъди барнома туя. Мешава баъди Рамазон? Хай, меша. Баъди Рамазон Гулдонара доденам, Фотимара додем, бо Не, ака Манижа ба фикр Арабшоҳ. Хай, бо ака бо мара гири, бо дига хелтар Ту меша. дигаи, а? Хама дигаҳем ку. Хай, баъди барнома маслиҳат мекунем. Марҳамат, саволи дигарро мебинем. Суруди зинда аз Манижа Давлатова тақлид кунед. Тақлид кунед ба Манижа Давлатова, чун мо медонем, садои шумо хеле монанд аст ва мухлиси ӯ ҳастед. Кадом таронаашро месароед? Кадом таронаша бихонам? Биёед, ягон таронае, ки дигар барномаҳода шумо онро насароида будед. Марҳамат, суруд аз Манижа Давлатова дар иҷрои Манижаи Арабшоҳ, хонуми қашангу зебо. Эй ёри дилозорум, ман ҳам ошиқи зорум. Эй ёри дилозорум, ман ҳам ошиқи зорум. Ӯ дарде, ки ту дорӣ, ӯ дарда ман ҳам дорум. Ӯ дарде, ки ту дорӣ, ӯ дарда ман ҳам дорум, дорум. Дорӣ? Бо чӣ ба ки қоил намеша, надорум мегӯӣ? Ва агар иҷозат бошад, боз ман як саволро мехонам инҷо. Як лаҳза худро раиса тасаввур кунед ва манро ҳамчун коргари худ таклиф кунед ё ин ки муносибат кунед. Як лаҳза худро раисаи тарабхона аст, ягон ошхона аст, тасаввур карда метавонед? Гӯш ка, Абдураҳмон, ҳама коргаро рафтанд? Бале, ҳамаро ҷавоб додем. Ҳама хона ба хона рафт? Ҳамаро равон кардем. Ҳофизара ним мошин қати бурдем, хонашон мондум, Гулдонаро омада. Ҳатто гӯш ки, мара ҳамаро ки ҷавоб дода бошӣ, худ ба кабинета биро, кору дорум. Меём, ҳам кабин, ҳам ҷои аввала, чун ҳар вақта. Марҳамат. Вале мухлисо чӣ мегӯянд дар барнома? Мегӯянд, аниқ ё чӣ балое доранд? Маъқул нашид? Рости гап, аки и чиз шидагиаю, ак шарт нест да мухлисон фаҳмонда. Рости гап, майра месӯзонам. Чанд бор шидагия? Бисёр шидагия? Аки бисёрам шидаги нестаю, ха, аки чун ҳисобш гумай чун. Маълум ки ин чӣ чизе буд, ки он қадар ба шумо писанд наомада? Я саволе буд, ки не, аки писанд омада. Нигаҳ кунӣ, насӯхт ҳамаш, насӯхт ҳамаш, дидӣ? Ина, ина. Значит, ин чизе буд, ки хак шар набуд фаҳмонда. Намехосте сӯзонеда? Ака нашуд, ака. Бо дилтона. Ва аз чанд саволе, ки ба шумо аз конвертҳо пешниҳод карда шуд, мутаассифона, шумо се саволи моро сӯзондед. Ва биёед, қутии сернокро мекушоем ва агар ки шумо донед, ки дар ҳамин қутии мо чӣ ҳаст, шумо аз ҷониби барномаи мо 300 сомониро бурд мекунед. Аки надонам? Агар Ман надонед, 300 меспорам. Не, 300 сум намеспореду, аз ин ҷо чизе бурд намекунед, бемаблағ меравед. Хай, бигӯен, бадраш чия? Ин Остада. Хай, ҳар мо баъд барнома ошиқӣ мекунем ку, бигӯен, дадри вай чия? Хай, остада. Ин шарти барнома аст. Аку бе ин барнома анем, ки ошиқиро мекунем, бихоҳ нахоҳ. Мо мекунем. Ва мекушоем, фақат бо имкон бошад, чашмон бо чашмони пӯшида шумо ҳаминро мекушоед, дастатонро меандозед, бояд муайян кунед, ки дар ин ҷо чӣ аст. Ман ба шумо Мушпуш набоша бо. Ман ба шумо кафолат медиҳам, ки ба шумо зарар намерасонам. Не, ман бигӯем, ки ягон мушпуш набоша. Не, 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 муш нест, ба шумо Ма зарар ягон вай нами, як вай нами, ман муш метарсам. Не, муш нест, ба шумо зарар намерасонад. Ва олбистен, бигӯен, аввал чия? Мумкин нест, шумо бояд ки Чашма пӯшида? Чашморо пӯшида, дастатонро меандозед. Нур, чашмара яке дод бизанам. Ҳеҷ гап нест, дод шумо дод зада омӯхта шудагед. Аха, ман Ба дасти дигар ё ба ҳамин дастон. Келас буд, ин буд, ин чӣ, ин чӣ буд? Ва боша, аз мондагия. Корона. Фаҳмидед, ки чӣ буд? Рости гап, чашма пӯшида будам, лекин надонистам, вай самбақа буд, чӣ буд? Не, мутаассифона, Дар ин ҷо самбақа набуд. Мана, ман ба шумо боз нишон медиҳам, мана. Ва, и қингирзай чияи? Ин тортанак мегӯянд ё ин ки паук мегӯянд. Человек паука. Ин по цвети формаи шумо. Ман мефаҳмам, по цвети формаи химонайку. Амина тӯҳфа кунем, хона Не. Намебарем. Не, илтимос. Шав қатиш. Меги ҳамиам ами сӯзондагӣ накунем. Сӯзондагӣ қатъӣ намекунем ки. Ва саломат бошед. Чанд саволе, ки ба Манижабону пешниҳод кардем, кӯшиш намуданд, ки посух гардонанд. Мутаассифона, се саволи моро сӯзонданд ва қутии сеҳрнокро посухашро наёфта, надонистанд, ки дар ин ҷо чӣ аст. Мана, як бори дигар ба бинандагон нишон медиҳем. Ва шумо аз гирифтани 300 сомонӣ маҳрум гаштед. Зиқ нашудед? Не, зиқ нашидам. Чӣ ба зиқ шам? Боварӣ дорем, ки Зато пешаи барнома ма ба пули барномаро гирифтагӣ будам. Гирифтагӣ ҳастед, на? Бо боварӣ дорем, ки чанд тайқали 300 сомона игара бояд мо мегирем. Ки бидаги аз пешая баромадан бидаги ки. Ва барнома чӣ хел ба шумо писанд омад? Бале. Чӣ гуфтанӣ ҳастед дар охир ба мухлисон, ба тамошобинони барномаи мо? Гуфтанӣ ҳастам, ки ҳазор раҳмати калон, ки маро дар ин барнома даъват карден. Раҳмати калон ба шумоам, ки моро даъват мекунем, дар хел барномаҳо мо иштирок мекунем, моро мухлисон мешиносанд. Гуфтаним, ки хурсанд шудам, рости гап, ай барноматон тамошо мекардам барноматона, не ки беҳадди бад хурсанд шудам, ки ман хостам, ки 300 сомона гирам. Хай, зиқам ҳастам, хай, чӣ кор намекунам. Хай, ҳазор раҳмати Зиқ нашина, 300 сомона ман худам ба шумо метавонам. Баъд барнома. Зинда бошед. Бинандагони азиз, меҳмони барномаи «Рӯбарӯ» буданд ҳаҷвнигори шинохта, бонуи зебо Манижаи Арабшоҳ. Хуш омадед бори дигар. Саломат бошед. Хайр, то барномаҳои дигар саломату хушбахт бошед.